ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 26 марти 2026 сол навори хонаҳо нарх наво аз 16 000 сомон сар мешавад. дӯстон азиз, бо диққат тамошо кунед, иншоалло ки ҳамаша мефаҳмонем. дар имрӯза видео ҳастай як ҳастай ки аппарати морожник мефурӯшад, се ҳастай ки замини фурӯши роҳӣ кардан, ҳатто аз Русия ҳам ҳастай, хонаҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай, хонаҳои назди ҳавлигӣ ҳам ҳастай, квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай. Квартираҳое ҳастай ки мақсад квадратҳои калон, квадратҳои майда, сотихҳои калону майда, хулоса ки навор беҳтарин баҳри шумо. баъдан барои қабули реклама WhatsApp рӯи экрантон чизе ки дорен дар WhatsApp муроҷиат бикунед. ҳатто омада навор мекунем, ҳатто суратоша видеоша рӯй мекунем. ҳамин навор дар як талайк монен, навора шурӯъ мекунем. дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. эълона шурӯъ мекунем. ҳами шахсият мега: ассалому алайкум дӯстони азиз, мо да як хонага дар корай, як хонага ма дар корай мега, ма якта дулан дорум, дулана нишонтон метам ози бачаҳо. мега ами дулана метам болои сум метем бо WhatsApp ма мегзорум, кадомитон ҳами хели вариант дорен. шояд ҳастен нафарои ки яне ки любители дуланай, кору буруш зиндагиш фаъолияти дар ба ҳами дуланай техника ҳай, ягон як хонага дора, мехоҳад ки алиш куна, бо болои сум қабул куна. ина варианти беҳтарин. мега ки як хонага боша мешава, ҳами дулане ки мебинен ҳамира метем, мега болои чанд сум боша агар бо метем. ина дар WhatsApp шон вариантам хеле боша агар бинависем бачаҳо азиз. мегзарем ба якумин аппарати морожник. аппарати морожник истеҳсоли итальянский бачаҳо азиз. и аппарат дӯстон аз дигар аппаратҳо гараин фарқият дора. нигоҳ кунед, хубиёш дар чи ай. истеҳсоли Италия. ҳозир дар Душанбе ай дар 380 волт кор мекуна. 16 000 нарх дора. хубиш ҳамае ки ами 10 литр шир аз худ мекунен, 500 то 550 сомон шумода даромад метавад бачако. ина беҳтарин бизнес. вақте ки ҳамин рӯз ки гарм шид, чӣ дар кор мешава? ов дар кор мешава, морожин дар кор мешава. ҳамагӣ 5 моҳ кор кардагай. агар точкарам ягон кас дошта боша, мега ягон кас мақсад занг бизана, мо мерем кор мекунем. ҷое ки мақсад серодан боша, агар мерем дар амуҷам мақсад ба ҳамин аппаратмон корам кардан метонем. ё ки кадомитон мехарен 16 000 сум, иншоалло бо кам таракак муомила мешава. марҳамат, аппарати арзона айдаст натем бачако азиз. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки дар ҳамин доми 5 этажа дар этажи дуюм қарор дорад бачако. нигоҳ кунед, ма дар бораш гап мезанам, хушрӯ гӯш кунем, баъд маъқул боша занг бизанем. шаҳри Ваҳдат, наздикии ҳайкали модар, доми 5 этаж, хона дар этажи дуюм, духонага масоҳати 80 квадрат, 420 000 сомонӣ. аз тарафи Душанбе оманда, вақте ки ҳайкали модар мешава, 2 остановка роҳ ба сӯи Кулобайку бачаҳо, 2 остановка мешава. баъдан ҳами тарафи дасти як тарафда хулоса дар амуд 100 метр дар он ҳами дом қарор дорад. дар дуюм этаж духонага 80 квадрат бачаҳо азиз. мактаб, масҷид, садик, бозор, меморхона, аптека, магазин, обсвет доимӣ, хулоса ҳама шароитҳоро дорад.
420 бо арзон мешавад. дар WhatsApp найсен дӯстон. як хонаш тирезаи главни роҳ васӯи берун, як хонае гашт бачако, дар бараш домай мақсад тирезаш бари дон да рост омага бачако. хулоса маълумоти бештарша бигирен. 420,080 квадрат дар тиреза часпондагӣ. хулоса беҳтарин вариант. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. анаи квартирара дар бораш ман нақл мекунам, нигоҳ кунед ака. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, Истиқлол 1, гардиши фабрика, канечкаи 41 ку ана ҳамиҷа бачако азиз. дихонагаи 45 квадратай, доми мо 8 этажай дар этажи 6 қарор дора. 470,000. бача нигоҳ кунед чихел зура, нархи беҳтарина, ремонтош просто бомба дӯстон, дараҷаи олӣ. лифт дора, мардум зиндагӣ дора, об дора, свет дора, доимиай, доми кирпични бачако. мега ки ду хона, зали 6.5 ба 3.20, спални 3 ба 3, кухни 2 ба 2, ваннави ҳоҷатхона отдельнияй, калидор 5 метра, садик, масҷид, коллеҷи тиббӣ дар наздикӣ, канечкаи автобуси 27, маршрути 41, маршрути 45, маршрути 48 ба пеши дом мегзарад. дом дар сари роҳи калон қарор дора. дар этажи 6 470,000, духонага 45 метри квадратӣ. бениҳоят варианти зур бачако. иншоалло ки бо арзон мешавад. марамад аз номи канали Саудо ТВ занг занед. ҳамин навода ҷонтон агардем якта лайк монен, подписатсия накунем бачаҳо. ҳамин навода якта лайк монен, ҳамин навори мо тоб рава, ҳамин хонаҳои акоҳо савдо шава, мо хурсандем. мегзарем ба чорумин замини равонкардагӣ. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, 6 сотиқ замин дар насосҳо эскигузар қарор дора. 97,500 сомонӣ. рақамашо рӯи экрани шумо 1301 муроҷиат карда метонем. заминхарои муҳтарам, марамад чихел иресен, кадом ҳолат барои заборош битону рехтагӣ тайёр дӯстон. масоати калони 6 сотиқ замин бо нархи арзон 97,500 сомонӣ. марҳамат занг бизанед. дар аввали видео, дар охири видео WhatsApp-и Саудо ТВ мондагиай. чӣ хона, чӣ замин, чӣ квартира, чӣ аппарат, чӣ техника, чӣ мошин, чӣ молу, чӣ маҳсулоти фурӯшӣ боша, муроҷиат кунед. худо хоҳад омада аз пешам наворои зур мекунем, ҳаракат мекунем ки ба зудӣ савдо кунем, чунки наворо дар бисёр сайтҳо эълон мешавад. бачаҳо азиз, мегзарем ба панҷумин магазини арзонак. дӯстони азиз, якта магазин равон кардан, обши магазин ки бинед дар лаби роҳи калон қарор дора. обши 5 ҳуҷра ҳай дӯстон. бовар кунем беҳад удобни, беҳад зур барои бизнес кардан варианти беҳтарин ай. дар ҳами пеши ҳами магазин дӯстон об аста ки 24 соат ҳавли стяжка, склад дора. хуб, лаби роҳи калон дар шаҳри бохтар дар ноҳияи вахш бозорчаи кирофи 1 аст ку дӯстон, ана ҳамиҷа қарор дорад. обши 5 дона, 5 ҳуҷрага ҳай, яъне ки 5 то магазинам бигем хато намекунем. мактаб наздикиштай, масҷид, садик, бозору беморхона, аптека, ҷамоат ҳамаш ҳастай дӯстон. раҳи калондай, ҳами пеши трассаи калондай дилисан қарор дорад дӯстон азиза. ҷои серодам, пуродам наздикии мактаб. хулоса вақте ки магазин мекунен, аптека мекунен, ягон склад мекунен, ягон сехи дӯзандагӣ мекунен, беҳад ҷош ҷои зурай. мега ки 550,000 сум мегум, бо арзонаш мекунам. иншоалло муомила дора. дӯстони азиз, кадомитон дар лозимай ҳамин шахсияда хай сум дар кор. ба ҳамин хотир хитон медонем ки дар давру замони ҳозир нарх наво гарини қиматай. ин шахсият арзонтар мон ки ҳамин савдошо камбудим ҳал шава. хеле ҳолатҳо дӯстон бисёр мешава. кадомитон дар лозимай кирофи 1. адреса гӯш кунед. шаҳри бохтар, ноҳияи вахш, бозорчаи кирофи 1. аз бозори ҳоҷи шариф ҳамин 2 ёки 3 километр роҳ масофа дорад. дуруи ҳам қадарай. ду рақам дасти WhatsApp рӯи экрани шумо. аз номи канали мо дӯстон муроҷиат кунед. иншоалло ки
бо муомилаи состон мекунанд. бовар кунен ягонташа метавонен сехи дӯзандагӣ, як хонаша аптека кунен, якташа магазин кунен, якташа мисол ягон хулоса барои бизнес удобни беҳад удобни зур кардагиай далши маълумотша занг зад бигирен. 550 000 сомон боз арзон мешава. аз нуми канали мо муроҷиат кунен. ҳамин навор да лайк монен, дар ҳамин канал подписатсия кунен ки ҳамин навори мо тоб рава магазин савдо шавад. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. анаи хона дӯстон айдига хонаҳо гарини фарқият дорад. маҳалларо бинед, маҳаллаи обод. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ дар ноҳияи дӯстӣ участкаи қубодиён. пишти хона дӯстон яъне ки ҷӯйбор кардагӣ барои об рафтан. заминаш калон, ҳамвор, гирду атроф маҳкам дӯстон. участкаи қубодиён, кӯчаи 20 гектара, ҷамоати деҳқонобод, документҳои садфоиза 255 000 сомон нарх, дарвозаи фасон, ҳавлии ҳамвор, ҷош ҷои зур, савдо мешавад 255 000. барои гирифтани маълумоти бештар занг бизанед. мега ки мактаб, масҷид, магазин ё мега қарибай, дур нестай. яъне ки шароитҳои хуби зиндагиро дорем. кадометонда лозимай ҳамон нафаротон аз уми канали Саудо ТВ ака метонен муроҷиатмон бикунен. иншоалло бо арзонтон мекунем. ба хотире ки маблағ лозим арзонтар мондем ки ҳамин хонаи мо савдо шава камбудии мо ҳал шавад дӯстон. ина дӯстон аз уми канали мо муроҷиат кунен. беҳтарин вариант замини калон дора. бараки ҳамаш кадагӣ бачаки азиз, ҳамаш қонуну қоидаш қатӣ. хитон далши маълумотша занг бизанен бигирен. мегзарем ба ҳафтумин хонаи назди ҳавлигие ки дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. видеонавора бо диққат тамошо кунед. шаҳри Кӯлоб, шашум қитъа, чаманзор 1, 2 хонаи барак, баршта баня, баршта кухни, дарвозаи фасон, 4 тараф маҳкам, забори баланд, ҳоҷатхона, анҷомхона, свети яъне ки ҳозирашта доимӣ, мактаби нав, масҷиди нав, аптека, магазин, райони ҳамин вокзали Кӯлоб 2-2.5 километр роҳ масофа дӯстон азиз. ҳамин қайки хона барак бачака, 2 хонаи барак ремонтош кардагӣ барои зиндагӣ ба талабот ҷавобгӯ кардагӣ савдо мешавад 180 000 сомонӣ. ячира мегӯм бачако ки хона баракай ҳозирашта ова ва давоз вардистай. не ки ба наздикии худохоҳад ова ҳуй мекунанд, чунки ҳамун турбоҳора, шлангҳора гузарондан, ҳатто ба дохили хонаҳо ҳам гузарондан, не ки учочка ҳуй накарданд дӯстон. хулоса расчото ҳастай. ина марҳамат занг бизанен 180 000. ду рақам ҳардашан ватсап пайвастай. аз уми канали мо муроҷиат бикунед дӯстон азиз. ва дӯстон мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастай ки сеҳуҷрагаҳай, 8 сотиқ замин дора, ноҳияи ҳамадонӣ, меҳвари боло. одамое ки аз ноҳияи ҳамадонӣ яъне ки замини калон, нархи арзон, хонаи тайёр кофтесен, ина чӣ хеле ки дидесен ремонтош кардагӣ тайёр хушроакай 200 000 мега. арзонтар мондан ки ҳамин камбуд ҳал шава, яъне ки проблемаҳо ҳал шава. баъзе нафаро аз хонаҳошон арзанда ба нархҳо нест, яъне ки қимат мегзоранд, баъд ай реклама кунӣ безор мешаванд. ҳам ваё ҳам Саудо ТВ ҳам тамошобино ки як хонара мега 5 бор ака реклама накард. хай дӯстони хелай ки ҳамин навораи моро пашти ҳаррӯза 60-70% меҳмонҳо тамошо мекунанд. чӣ хеле ки ҳамин акаҳое ки ҳозир шумо якум бор тамошо кардем
ҳамин хел дӯстон меҳмонҳо бисёр тамошо мекунанд. ба ҳамин хотир пафтур монем одамои наву тамошо мекунанд. Мегзарем ба нуҳумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон карданд ки дар душанбе дар райони рӯдакӣ дар ҷамоати роҳатӣ деҳаи хоки алӣ қарор дорад дӯстон. 360 000 сомон 36 сотиқ замин як хона дӯстон. аз 9 километр боло то хонара 9 километр. иборат аз як ҳуҷра бо калидори фасонхшу об 2 соатӣ рӯзишта свет ҳаст, документош 50% кадам медиҳем. мактаб дора, масҷид дора, дутто дора. азиз роҳи мошинроҳ ҳастай, варианти алиши ҳастай бо духонага ё сехонага дар душанбе. 36 сотиқ як хона 360 000 сомон. иншоалло ки боз муомила дора. лозим боша зангза пурсончен дӯстон. наворда дӯстон лайк монем ки ҳамин лайкҳои шумо иншоалло навораи моро топ мебара. вақте ки топ гирафт иншоалло хонаҳо савдо мешаванд. саҳмои худтона гузорен. мегзарем ба даҳумин замини фурӯшӣ. дӯстони азиз, замини фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара ҳастаи бачакҳое ки ай Данғара замини арзон кофтиста боша. ҳамҷа ҳастен ки як дастура бардорен 6 сотиқ замина бо фундаментои рехтагӣ 99 000 сомон мегӯям. бовар кунен ин аз соседо ҳам аз зиндагӣ дора. маҳаллаам дӯстон маҳаллаи обод ай бачакҳо азиз. 99 000 бо арзон мешавад. занг бизанен. мегзарем ба 11-умин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. 4 сотиқае 4 хонаҳай. деҳаи Фирдавсӣ ҷамоати Ситораи Сурх. 4 хонаи 5 ба 3.5. хонаҳо бо газоблок сохтагӣ. мактаб пеши хона, масҷид пеши хона, бунгоҳи тиббӣ 50 метр. об ҳаст, свет ҳаст, документ ҳаст. нарха бинем бачаҳо, гарини нархи зурай бовар кунен. агар 4 сотиқай 4 хона дора 215 000 дар хели давру замони ҳозир и хели шароитҳои беҳтарин қадим фикр мекунем ки арзанда. я занг занем бигем ки ака ҳамин дар бораи шароитош далши маълумот бите. ака худаш полни мефаҳмона. занг бизанем. ва дӯстон мегзарем ба 12-умин хонаи дуэтажа. хонаро гӯш кунен, тамошо кунен, ман мефаҳмонам. хонаи фурӯшӣ дуэтажа обши 246 метри квадратӣ 8.3 сотиқ замин Казан, Татарстанда қарор дорад. рибни Слободской 90 километр ай Казан дар даруни район ай бачаҳо азиз. нарх 4 миллион 2 этажа. варианти як этажаш 2 миллиони дорад. савдо мешавад. як этажа фурӯхта мешавад. азиз деревни ҳай. деревни нест бача азиз. мактаб Садиқ Балнисаи Калон дора. магазин ҳастай банк Садиқ азиз ҳастай. хулоса документош ҳастай. документои ҳамаш хулоса қонун қоидаш хатсон азиз. ба номи худ мемека ов дора. дар дарун участка газ ҳам ҳастай. дар дарун участка ов ҳастай, газ ҳастай, свет ҳастай азиз. алиши мешавад фақат ба квартира душанбеда боша ё бо ягон автомобили арзонтар болои сум бутан. якм этажаш агар бихарен 2 миллион. 2 этаж обши 4 миллион савдо мешавад. баландии хонаҳо 3.20 бачаҳо азиз. беҳад варианти зуд. занг бизанед. мегзарем ба 13-умин хонаи назди ҳавлигӣ. дӯстони азиз, хонаи назди ҳавлигӣ равон карданд ки дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи Иттифоқ ҷамоати Лоҳур 2 хона 3 сотиқ замин 330 000 сомон нарх. тарафи мошинбозор калидор дора, баня дора, подвали 10 метр дора, 3 сотиқ замин дора. обши дохили хонаҳо 100 квадрат. хона навай
ремонтои нав ними берун семинблок нимеш мега хиштайсон азиз ай нимеш хиштайсон азиз ай дарун яки лой блок палавина семинблок мактаб ҳастай беморхона ҳастай масҷид ҳастай тарафи қурған омадан мега ай пеши мусин буду тарафи шаҳр омадан хулоса айда тарафам роҳ дорад и тараф шоҳрои душанбе и тараф шоҳрои бухтар хулоса занг занед бача азиз баъдан барои реклама чизе ки дорен дар ҳамин WhatsApp ман муроҷиат кунед худо хоҳад реклама карда фурӯша мегузорем дар ҳамин видео лайк кунед дар канали мо подписатсия кунед дар бораи Telegram хушӯ гӯш кунед мефаҳмед бача азиз ва дӯстон азиз кадометон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонед дураи ватан ҳастен Саудо ТВ Telegram канал шудааги бача азиз силкаш дар ҳамин таги комментара ана ҳамин Telegram канали Саудо ТВ дӯстон бовар кунед канал беҳад зур пеш афзай силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед